дар маросими вижае ки дар душанбе баргузор шуд, ҷамъияти саҳомии шабакаҳои интиқоли барқ 59 контейнер таҷҳизотро дарёфт кард, ки саховатмандона аз тариқи ҳамкории ҳукумати Тоҷикистон ва Иёлоти Муттаҳидаи Амрико таҳия шуда буд. ин ибтикор таҳти сарпарастии USAID роҳандозӣ шуд, ки маблағи кумак 4.5 миллион доллар аст. боз як бор ҳазор раҳмат барои кори шумо. ин васоили зарурӣ шомили трансформаторҳо, реакторҳо, баллонҳои аз газ изолятсияшуда ва ғайра таҷҳизоти муҳим дар зеристгоҳҳои калидӣ насб хоҳанд шуд. ин талафоти фанниро коҳиш медиҳад, таъмини устувор ва боэътимоди нерӯи барқро дар саросари кишвар таъмин мекунад. ин дастгоҳ таҷҳизоте ки ба мо ворид карда шуд, мо зеристгоҳи барқӣ масалан сохта ба истифода медиҳем ва серборие ки дар зеристгоҳи барқӣ ки атрофи шаҳри Душанберо ва шаҳри Душанберо бо барқ таъмин менамояд, ин камбудӣ бартараф карда мешавад, яъне сарборӣ бартараф карда мешавад. таҷҳизоти воридшуда барои таҷдиди артерияҳои узвҳои низоми энергетикӣ ки ҳанӯз аз солҳои 60-уми асри гузашта фарсудаву корношуам шуданд, равона карда мешаванд. асосан онҳо барои ҷамъияти саҳомии шабакаҳои интиқоли барқ истифода шаванд ва чизе ки дар боло гуфтем, барои ҳам таҷдиди зеристгоҳҳо ва иншоотҳои мавҷуда ва бунёди инфрасохтори нав, зеристгоҳҳои нав истифода карда мешавад. ман ҳамеша бармегардам ба ниёзи асосӣ, чизҳое ба монанди об, чӣ тавре ки мегӯянд об ҳаёт аст, ва ҳамчунин барқ ки пешрафти иқтисодиётро таъмин мекунад. бинобар ин мо ин ниёзи асосиро бояд дарк кунем. ифтихормандам ки ин иқдом бо ҳамкорӣ бо ҳукумат ва мардуми Тоҷикистон дар самти интиқоли барқи ниёзҳои мардуми тоҷикро қонеъ хоҳанд кард, анҷом шудааст. Electricity transmission and supply that will provide for the needs of the Tajik people. таъмини ин таҷҳизоти барқӣ як қадами муҳиме дар самти ноил шудан ба бахши устувори бештари энергетикӣ дар Тоҷикистон аст. ин амр ба афзоиши амнияти энергетикӣ дар иқтисод кӯмак мекунад.